салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 9 октябри соли 2025. инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. мана бинед баргҳо аллакай зард шуда истодааст. фасли тира моҳ, беҳтарин ҷо. дар ин ҷо зиёда аз 45 намуд гиёҳҳои шифобахш мерӯянд. боду ҳавои тоза. мана ҳамин кӯҳи баландтарин аз рӯи гапҳои археологҳо 1 миллион сол пеш пайдо шудагӣ. кӯҳҳои сурхаш 500 000 сол. яъне ки кадом вақтҳо инҷа об будагӣ. об оста оста поён такшин шуда баландӣ монд. хеле ки мегӯн якум маротиба дунё первишни океан будагӣ. ҳама ҷо об будагӣ. мана яке аз деҳаҳои қадим мардум пештар ҳамин даруни кӯҳҳо ба зиндагишо худашон медиданд. ҳисобе ки ҳамин кӯҳҳо ба ҷав, гандум, лӯбиё, нахуд, наск ҳамин чизое мекоштанд. гову мол доштанд. муҳтоҷи ягон марди кор рафтану чиз набуд. ittifoq буданд, мардум дӯст буданд. хош, имрӯз хаяко аксар расӣ меран, як мошин харида мебиён, як давр тоз мекунанд, лекин саломатиашо аҳамият намедиҳанд. дар мадди аввал саломатӣ меистад. барои ман ба ҳама шумо саломатӣ мехоҳам. умри дароз бинед, сарсола шавед. барои 7 сол сар карда осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ аз моҳи